салому алейкум дӯстони азиз, тамошобини муҳтарам балечкои канали Саудо ТВ. Мардами дурай ватан, заминхаро, мошинхаро, квартирахоро ҳама каса хубен. Ана имрӯз 26 апрели соли 2025 сол шумо дар канали Саудо ТВ ҳастен. хонаҳо аз ҳар як гӯшаву канори Туркистон навора тамошо кунед. навори динагина навори 25 апрел буд, навори хонаҳои душанбе. имрӯз навори хонаҳо аз ҳар як гӯшаву канори Туркистон. ва дӯстон баъдан барои реклама муроҷиат бикунед. замин, мошин, хона, квартира чизе боша роӣ кунед. наворҳои баъдина дар ютубу, тикток, инстаграм рекламаш мекунед, фурӯштан мегузорем. худо хоҳад навори пагоҳина 27 апрел навори хечибеку мешавад. Opel Astra F дар кузови хечибек мешавад. тамошо кунед бародари азиз. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ дӯстон навода лайкҳоро бимонед. дар ҳамин каналҳо подписатсия кунед. чизе боша роӣ кунед. фақат дӯстон баробари тамошои навор лайк, поддержка ва подписатсия. баъдан огоҳиро хушрӯ бихонед, навора тамошо кунед, сар мекунед бародари азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан доред, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оидами система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба Ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ёвон, Восе, Кулӯ, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори Туркистон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада роӣ кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшим роӣ кардан дар ноҳияи Ёвонай. бовар кунед ҳар як хонаҳои роӣ мекунанд. бовар мекунанд ки медонанд ки савдо карда метавонанд. дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Даҳана, 11 сотих замин, 6 дар хона ҳай, 2таш ремонтдор, 4таш беремонт. хоби об, свет дора. маълумоти пурра ҳамроҳи соҳибмулк занг мезанед, маслиҳат мекунед. ин 6 дар хона ҳам мақсад оддӣ нест. хулас 6 хонаам сохтан кори осон нест. болои 11 сотих заминам замини кам нест. айни ҳол ки ҳамаи ҷо қимат. 6 хона мега 2таш ремонтдор, 4та беремонт, 2та ҳамом дора, оғил падвал дора. то сентри района 6 километр. ҷои ободай ҳама шароито ҳастай. нарх 300,000 сомонӣ. дар ватсапшон аз думи канали мо занг занед. рақамҳои дастии ватсапда занг занед, бо арзонтон мекунад. 300,000 сомонӣ, ноҳияи Ёвон, деҳаи Даҳана. дӯстон, мегзарем ба дуюмин будкаи фурӯшӣ. будка ҳамроҳӣ кардан бовар кунед. будкачаи тестайёр ҳастае ки дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, бизнеси хурдака ки мақсад зор. дар чорроҳаи казино Саидшоҳ қарор дорад. дӯстони азиз, ходдог мекунӣ, шаурма мекунӣ, самбусача мепазӣ. хулас нархша 20,000 мега арзонаш кардан ки срочно сумдаркор мефурӯшаш. хоб дохили будкача 3x2 холодильник ва аппарати ходдог тайёркунакам дора. хулас инами хеле нарх 20,000 сомонӣ. марамат аз думи канали мо Саудо ТВ занг занед. ягон дӯсту бародаратон хоҳиши харидорӣ дора, ина марамат паделитса ки номероша битен, ака бихара срочно фурӯшия. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Темурмалик, ҷамоати Танобчӣ. мега ку Танобчӣ меган ҳамун территориядай 3 хона ҳай, 6 сотих замин дорад. свет дора, ова мегзаронӣ. кирпичи лоии қатъи хонара бардоштиян. мактаб нав 200 метр дур. роҳ мақсад ҳамин ҳолат 100 метр аз хона то мега беморхона медпунка. хулас
ремон миёна кредит намешавад. Нарх 100,000 сомонӣ. Дар 100,000 мефурӯшаш бача. Успед ки 6 сотиқ замин қатияй успед ки бигириш. лайкора баҷиқем бачаҳо, подписатсия кунен, далчи навора тамошо кардан бигирен. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ роҳикардагӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Балҷувон, деҳаи Дулонамайдон 30 сотиқ заминай. нигоҳ кунен, и ҳавои тозара бинен. 4 дар хона дора, ҳамроҳи ака чахчах мекунен. об свет дора, нархш гарини арзонайда. баня дора, анҷомхона дора, аловхона дора, оғулхона дора, дарахтои мадиҳанда дора. об дар пеши дарвоза, свет дора. ай район то хонара 7 километр роҳ ҳастай. раҳаш понли санг рехтагиай. мактаб ҳаст, медпункт ҳастай. дар поёни деҳа мега 1 гектар боғи ангур дорум бо. пожалуйста. хуб боғи ангур ҳастай. хоҷагии чарогоҳ ишам ҳастай. замини алафдравӣ барои молҳол дорем. хулас ҳамаш 100% қонуну қоидаш қатияй. ҳуҷҷато 100%. абача дар 30 сотиқ замин 4 дар хона ин қадар боғи ангур мега ки 160,000-ш мегем. занг занен дӯстон, мақсад успед кунен, ҳамроҳи ака чахчах кунен. рақамҳои дастӣ ватсапша мегзорем. ҳамин занг занен бигӯен ки аз канали Сауду ТВ номерота гирифтам. ака худаш хит мекунад. дар 160,000 сомонӣ мефурӯшаш. ҷои молҳолкунӣ. ҳамин як гова мефурӯшӣ, як мерседес мехарӣ. хози ҳам хеле замонаш дагиай. хулас худотон бо занг занен. Балҷувон, деҳаи Дулонамайдон. хуб лайкора ака ҳози биҷиқена, меҳнатора папраски қадрдорӣ кунен. дар канали ма ҳози подписатсия кунен. чизе боша роҳӣ кунен. наворҳои баъдина рекламаи гизалаш мекунем, фурӯшта мегзорем. бародари азиз, мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. анаи хона 148,000 ай. хеле хонаҳоам ҳастай охи. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 5 сотиқ 3 ҳуҷра. варзоб айку, варзоб да қарор дорад. деҳаи Малик. деҳаи Малик, гардиши сафеддара. то даруни хонара мошин мерава мега. хуб агар бигирӣ бо катеш куням, ҷош беҳтаринай. лаби дарё. то аз хона то дарё 20 метрай мега. барои хидм кадагӣ бидим вазъиятом чота нитошид мега. даст нарасид дига мефурӯшемш. буд ҳавои тоза, ҷои беҳтарин барои зиндагӣ кардан. 148,000 сомонӣ. марамат боз маълумоти праша дасти ватсап рақамошам мегзорем. ахириш 25 ватсап шунай занг бизанем бачаҳои азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки бо нархи 183,000 сомонӣ хонак. ҳамин рӯза наворда бовар кунен, хонаҳои зур ғалтид, ҳама арзон. касоне ки хонахар ҳастен, фикр мекунем ҳамин навори рӯза як 3-4 та хона савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 2 сотиқ 3 ҳуҷра. уртабуз, деҳаи Уртабуз, шаҳри Ҳисор. 3 хона, баня, ҳуҷҷатхона, ошхона, ҳама 90% тайёрай мега. 2 сотиқ замин дорад. ҷои беҳтарин назди таксиҳо ва мағозаҳо. ҳуҷҷатҳо ҳама 100%. об свет дора. харидора дар номаш афон мекунем. кадаметем илтимос нафоре ки мехара занг зана. 183,000 сомонӣ. бача бигириш успед ки. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. анаи хона бошад дар ноҳияи рӯдакияи деҳаи Истиқлолай. 170,000 шайбоӣ. иш бо ай ҳамашда арзон. як ҳуҷрага ҳай аками масъалаи сотиқишда бачаи азиз хитон 1% аниқиш кунен. дар инҷа 1.5 сотиқ қайд кардагиай. я занг занем може зиёд боша сотиқиш. деҳаи Истиқлол, ноҳияи рӯдакӣ 170,000 нарх. хуб, повороти фабрика Ленинград, Истиқлол деҳа.
маълумоти праша занг мезанед 170,000 шумага муомила дора. хуб дӯстон, навор чӣ хеле маъқул шид нашид, хонаҳо арзон қимат ҳамаша. хулас дидене баъд коммент кунен, нависен фикротуна. пага навори хечибеку мешава. касоне ки хечибехар ҳастен, худо хоҳад пага навора дарчи бо тамошо кунен. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дорои 5 сотих 4 ҳуҷра ҳай. шаҳри Кӯлоб, Жипромда қарор дорад. хона аз 4 ҳуҷра иборат буда ошхона, ҳаммом, ҳаммоми даруна ва ҳаммоми беруна, чакдон дорад. хона иборат аз ҳамино хулас бо тамоми чизу чорааш, аз ҷумла термикс ва кондитсионер. хуб стенкаи телевизор худаш ба ғайр аз срочна фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошен агар. мақсад рақамомон ахир 69-61 ай. занг занен, нархша 340,000 мегем. боз камбеш савдо ҳам мешава. Жипром, шаҳри Кӯлоб, 340,000 хона бо тамоми санъат шай. успетка бикишеринар. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои 6 сотих замин, 1 ҳуҷра. деҳаи Сумбула, шаҳри Ҳисор, 220,000 нарх пар дора. замини фурӯшиш хуб хулас бо 1 ҳуҷраш. шаҳри Ҳисор, деҳаи Сумбула, хулас 1 хона кардагай, сауна дора, баня, бассейн, 6 сотих замин дорад. хуб боз маълумоти иловагӣ рақамҳои 6197 занг занен. 220,000 мега ҷои савзагӣ, сабсавзи ҳама ҷош зур. хулас каси мехара бо худотон маълумоти праша бигирем бародар азиз. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки обши дом 2 этажа ҳай. нигоҳ кунед, хона дар 2 этаж, 1 ҳуҷрагаи 22 квадрати метр. душанбе, ноҳияи Фирдавсида қарор дорад бародар азиз. фурӯшӣ доми 2 ошёна дар 2 ошёна 20 квадрат назди кабелни оши Пуллодда қарор дорад. хулас инами хеле ҳолат кардагай савдо меша срочна 285,000 сомонӣ. ва дӯстон, навор тамом шид. далши наворои баъди нав пешнаро тамошо кунен. лайкҳоро биҷиқен. навор маъқул шуда боша агар нависен ки маъқул шид. баъдан подписатсия кунен. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунен. чизе боша роё ки наворҳои баъдина реклама карда фурӯша бигзорем. хулас ҳамин хеле гапҳо то наворои баъдина зинда бошем азиз.